дар аввал ман бовар намекардам ки варзишгар мешавам, чунки дар фикри ман набуд. ман синфи 9 мехондам, мактаб хона мерафтам, меомадам. ва вақте ки як бор апай ман маро ба камонбарӣ бурд, ман фақат тамошо кардам ва нигоҳ мекардам, мегуфтам ин чӣ, фақат як тир мегиранд, мепаронанд, тамом. мо ҳамеша занони варзишгарро мебинем ки дар майдонҳо қаҳрамон мешаванд, аммо имрӯз мо аз дигар қаҳрамонҳо мегӯем, заноне ки варзишгарони касбӣ нестанд, вале дар миёни корҳои сершумори рӯзгор вақт меёбанд, то барои саломатӣ ва зебоии худ ба варзиш машғул шаванд. онҳо нишон медиҳанд ки варзиш на як касб, балки як сабки зиндагист. робия низомова, камонбар, омӯзгор ва модари 3 фарзанд, варзишгари боистеъдод, ки тавониста аз миёни зиндагии оилавӣ, кор ва варзиш тавозун барқарор кунад. албатта барои ҳар як варзишгар дар аввал дисциплина меистад. Бояд тарзи дурусти барвақт хестанро дорад, роҳ гаштан, хӯрок хӯрдан, тарзи ҳаёти солим бурдан. рӯзи ӯ ҳамеша бо тамрин оғоз мешавад. Камонро ба даст мегирад ва бо диққат ва ирода машқҳоро оғоз мекунад. бо вуҷуди масъулиятҳои оиладорӣ ва кори омӯзгорӣ, ӯ вақт ва нерӯи худро барои тамринҳо ҷудо мекунад. ман саҳар соати 8 мебиям, тамринамро сар мекунам. аз сабабе ки кор дар мактаби миёна кор мекунам, вақт камтар аст, дар як ҳафта 2 бор ё 3 бор мебиям, нодида дар он ки ман оила дорам, кор дорам. дӯст медорам ҳамин намуд варзишро ва барои худам вақт ҷудо кардам ки ман дар як ҳафта 1 бор ё 2 бор ё 3 бор бояд биёям тамрин кунам. устоди ӯ дар риштаи варзиш Фирӯза Зубайдова мегӯяд, робия аз соли 2009 ба камонварӣ шурӯъ намуд.
аз ҳамон рӯз ман медонистам ки ӯ як духтари меҳнатдӯст ва боирода аст. дар роҳи варзиш чанд маротиба шикаст дид, аммо майдонро тарк накард. зеро нақша дошт, орзу дошт, мехост бо заҳмати худ ба унвони устоди варзиш бирасад ва ҳамин тавр ҳам шуд. ӯ ҳамеша ба худ бовар дошт ва ин боварӣ ӯро қавӣ кард. дар паҳлӯи варзиш зиндагӣ низ идома дошт. ба шавҳар баромад, донишгоҳро хатм намуд, ба кор баромад, модар шуд. аммо ҳатто дар миёни ин ҳама масъулиятҳо варзишро тарк накард. ман ҳамчун мураббӣ баъзан ба шогирдон мегӯям, муваффақият на танҳо медалу ҷоиза аст. муваффақият ҳамин аст, ки инсон аз роҳаш пас нагардад. робия ҳамин гуна шахс аст. ман ба ӯ ифтихор мекунам. ӯ нишон дод, ки зан метавонад ҳам модар бошад, ҳам омӯзгор, ҳам варзишгар ва дар ҳар соҳа муваффақ гардад. ман ба ояндаи шогирдам бовар дорам ва доим ӯро дастгирӣ мекунам, чун медонам робияро муваффақиятҳои зиёд дар пеш аст. барои як зан модар будан, омӯзгор будан ва ҳамзамон ба тарбияи фарзанду варзиш машғул шудан кори осон нест. ин ҳама масъулият қувва, сабр ва вақти зиёд талаб мекунад. барои зан албатта қиин аст. ҳозир дар ҷомеа на ҳама занҳо метавонанд бироянд, ҳам тамрин кунанд, ҳам кор кунанд ва ҳам оилаашонро саришта кунанд. дар аввал бисёр мушкил барое ки вақт намеёфтам. оила, кӯдако, боз кори муассиса кам кам намеомадам машқ. лекин баъд аллакай вақте ки ҳама чӣ нақша кардам, гуфтам не, ман бояд барои худам як рӯз интихоб кунам ки барои худам тамрине ки дӯст медорам бояд вақт гузаронам. оҳиста оҳиста нақша кардам ва аз рӯи ҳамин нақша вақт барои кор, вақт барои оила ва вақт барои кор дар муассиса вақт интихоб кардам ва ҳозир ҳамин чизҳоро пеш мебарам. бо вуҷуди танаффус ва машқҳои камтар, ӯ пас аз чанд вақт дубора ба варзиш баргашт. новобаста аз натиҷаҳои бузург, ӯ боз ҳам талош дорад, то ба натиҷаҳои назаррас ноил гардад. мактабро хатм кардам, аммо машқро напартофтам. ҳама вақт мерафтам. донишҷӯ шудам, дар он ҳолатам напартофтам. ҳам донишҷӯ шудам. соли 2013 падарам аз олам гузашт. ба мо бисёр вазъи зиндагиамон вазнинтар шуд. ба модарам кӯмак лозим буд. ба кумитаи кор ба ҷавонон ва варзиш ба кор баромадам ва фикр кардам ки тамом дигар тамрин намекунам. нигоҳ накарда ки ман ҳам кор мекардам, тамринамро идома медодам. то соати 5 бегоҳ вақти кори ман буд, баъди 5 то 7 бо тамрин мекардам. аз сабабе ки оиладор шудам, аз тамрин даст кашидам. оилаи нав дигар ҷо. боз баъди вай фарзанддор шудем. соҳиби 3 фарзанд ҳастам. як духтарча ва 2 писарча. аллакай ба тарбияи онҳо машғул шудам. вақте ки онҳо камтар калонтар шуданд, ба боғча онҳоро додам. камтар вақти холигӣ ба худам монд ва нақша кардам ки сар мекунам тамринамро. ва вақте ки аллакай тамринамро сар кардам, боз ба кор шурӯъ кардам дар муассисаи таълимӣ. ва боз камтар вақтам тамом шуд. ба ин нигоҳ накарда, боз ҳам нақша кардам ки ман ба кор меравам, хона ва тамрин мекунам. кори ман саҳар буд, аз саҳар то соати 12 кӯдакҳоро мегирифтам ва ба хона мерафтам. то 2 дар хона бо кӯдакҳо, аз 3 то 5 бо тамрин мекардам, боз баъди 5 то шаб боз дар хона. ҳамхел ҳар як сол, дар муддати 1 сол тамрин кардам ва натиҷаи хуб нишон додем. баъде ки тамрини хуб кардем, натиҷаи хуб нишон додам. соли 2024 дар ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар байни 11 давлат буд, 12 давлат ҷои сеюмро ишғол кардем. дар як 3 финал баромадем ва ҷоиза дарёфт кардем. чӣ хел ки ман медонам, чанд соли охир дар ҳамин мусобиқа ҷоиза надоштанд командаи мо ва вақте ки ман бо онҳо якҷоя шудем, мо ҷоиза гирифтем.
дар аввал мо бо Озарбойҷан рақобат кардем, хеле натиҷаи нақшон додем ва дар 3-1 финал биромадем. Ва дуюм бор клуби Россия парондем, рақобат кардем, онҳо моро мағлуб карданд. Баъд мо барои сеюм, чорум ҷо бояд мепарондем. Баъд мо бо мунтахаби Қирғизистон рақобат кардем ва мо камтар тарсидем, лекин боз худамонро ба даст оварда ва рақобат кардем, буридем. Ҳозир мо ҷои сеюмро ишғол кардем. баъд аз ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мо ба ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар доштем. дар он ҷо мусобиқа дар байни наврасон ва калонсолон буд. мутаассифона мо дар он ҷо ҳеҷ муваффақият ба даст наовардем. ин барои мо як дарси хуб шуд. ва баъд аз он мо ба Душанбе баргаштем, ба Тоҷикистон баргаштем. дар ин ҷо боз ҳам тамрин кардем. мо намедонистем ба куҷо сафар дорем, лекин мо тамрини нағз тайёрӣ дидем, ки агар боз ягон мусобиқа бошад мо ҳама вақт тайёр бошем, ки хушбахтона моро ба Санкт-Петербург, Федератсияи Россия даъват карданд. мо дар он ҷо рафта дар финал афтидем. Невский стрели мусобиқа буд. Он ҷо бисёр олӣ буд. мусобиқа иштирок кардем. дар он ҷо мо сеюм ҷо ишғол кардем ва ин барои мо бисёр як натиҷаи хуб буд, чунки мо аз дигар давлатҳо берун аз Тоҷикистон ягон ҷоизаҳо дарёфт накарда будем. ин барои мо як муваффақияти калон буд, ки мо аз дигар давлат ҷоиза овардем. новобаста аз натиҷаҳои бузург ӯ боз ҳам талош дорад то ба дастовардҳои назаррас ноил гардад. имрӯз бошад ин зани матин ирода бо рӯҳияи баланд барои мусобиқаи навбатӣ ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар шаҳри Хуҷанд баргузор мегардад, омодагӣ мебинад. камонварӣ барои Робия на танҳо варзиш, балки рамзи қавӣ ва воситаи ҳимояи шахсӣ шуд. ин машқҳо ба зан боварӣ, устуворӣ ва назорати эҳсосотро меомӯзонад ва дар ҳаёташ таъсири амиқ мегузорад. камонварӣ барои ман ин ҳамчун варзиш аст ва дар қадим камонварӣ ҳамчун ҳимоя ва ҳамчун шикор буд. барои ман вақте ки ман мепаронам, тирро мепаронам аз камон, ба ман эҳсосоти оромӣ медиҳад. як намуд ҳисси сабукӣ мешавад, мисли асаб ором мекунад. дар асос камонварӣ ин осон нест, бисёр кашидан мушкил аст, қинд аст, вазбин аст. вазбиние ки дар даруни ман ва стрессе ки вазбини душвории зиндагӣ ки дар даруни ман ҳаст, мисли модар, мураббӣ ва зан, ман вақте тирамро ҳавола медиҳам, ҳамаи ин чиз меравад бо ҳамон тир ва ман худамро озод ва сабук ҳис мекунам. ӯ аз камонвар шуданаш ҳеҷ гоҳ пушаймон нест, зеро медонад, ки роҳи ӯ барои қавӣ шудан ва худшиносӣ аст. бо вуҷуди рӯзҳои душвор ва монеаҳои зиндагӣ, ки паси сар намудааст, Робия бо ирода ва матонат ба варзиш идома медиҳад ва ҳар як дастоварди хурд ва бузургро ҳамчун қадаме ба сӯи ояндаи беҳтар медонад. аз сабаби тангдастии зиндагӣ ва мушкилҳои зиндагӣ як мурури замон як чанд вақт аз камонварӣ даст кашида будам ва бо хуб шудани ҳолати зиндагӣ ва пешрафтани ҳолати зиндагии ман боз ба ҳамин камонварӣ баргаштам. ман пушаймон нестам ва розӣ ҳастам, ки ман варзишгар ҳастам, тамрин мекунам. ифтихор мекунам, ки ман зан ҳастам, модар ҳастам ва варзишгар ҳастам. Равнять! Правое плечо. Правильно. Смирно. Здравствуйте. Молодцы. Теперь направо. Сюда. Молодцы. Смирно. Теперь
Чуть-чуть поразминаемся, хорошо? Когда свисток услышите, до стенки добежите, обратно добежите. Только не толкайтесь, хорошо? Аккуратно. Готовы? Я еще не свистнула. Мужчина, я еще не свистнула. До стены. Теперь дальше, второй раунд. Также идем, но только идем, как лягушки, знаете, да? Вот так сидя идем. После свистка, после свистка. Сидя, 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 сидя. Сидим. Молодец, обратно в линию. Молодец. ин бонуи варзишгар дар мактаб барои шогирдонаш як муҳити омӯзишии камонварӣ сохтааст. ин макон барои онҳое ки мисли ӯ ба варзиш шавқ доранд имконият медиҳад ки машқ кунанд, малакаи худро сайқал диҳанд ва ба дастовардҳои нав ноил шаванд. муаллима на танҳо машқҳоро роҳбарӣ мекунад, балки ба шогирдонаш меомӯзонад ки бо иродаи устувор ва заҳмат ҳар дастоварде имконпазир аст. бо ин роҳ робия на танҳо варзишгарро тарбия мекунад, балки бо мисол нишон медиҳад ки зан метавонад ҳам омӯзгор ва ҳам варзишгари қавӣ бошад ва ба дигарон илҳом бахшад. 3, 4, 5. И отдохнем, хорошо? Делайте. 1, 2, 3, 4, 5. Тоже. 1, вот так. 2, 3, 4, 5. Теперь другую руку возьмите. Другую руку. Так. И в эту сторону тоже тянете. Чтобы у вас пика не было и криво не было. Спиноза не было. Правильно. 5 раз. 1, 2, 3, 4, 5. Все, теперь обратно руки берем. ман ҳамчун камонвар мехоҳам тавсия додан ба наврасон ва ҷавонони худамон ки ба намуди варзиши мо машғул шаванд ва тоҷикистони азизамро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ кунанд. Вот так делайте под головой, спереди. И вот так одну руку вперед, одну руку как тянешь. И в эту сторону идем. Поняли? Сюда встань. Тоже вот сюда. Так. И делаем. И вот так спереди. Ты стой как чуть отойди. Вперед. Вперед, да. И вот так одну руку поднимаете, другую вот так тянете. ин бонуи камонвар дар баробари касбу кораш ба оилааш низ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ дорад. фарзандонашро тарбия мекунад ва онҳоро ба роҳи дуруст раҳнамо месозад. дар баробари ин ҳеҷ гоҳ шавқу ҳаваси варзиширо канор намегузорад. низому ва робия як намунаи матонат ва устувории занони тоҷик аст. модар, омӯзгор ва варзишгаре ки тавонист ҳавас ва заҳматро бо дастовардҳои бузург табдил диҳад. варзиш танҳо барои қаҳрамонони майдон нест. ҳар зан метавонад қаҳрамони зиндагии худ бошад, агар ҳар рӯз каме барои саломатӣ ва оромии рӯҳаш вақт ҷудо кунад. зан вақте ба варзиш машғул мешавад, зиндагиаш на танҳо зебо, балки пурқувват ва барои атрофиён намунаи умед ва нерӯ мегардад.